من خیکیه برمازش چشدم марвориди 23 сола пас аз 3 соли мотодӣ тасмим гирифт ки дигар нашъа истифода набарад ва табобат кунад. сабаб ин будааст ки пайдо кардани маводи мухаддир барояш мушкил шуд. безоштем ай кофтана ӯ ятим бузург шуда ба гуфтааш ҳаёти носолим дошт ва ба ин роҳ рафт. хаим додам истеъмол кардем истифода бурдем. ба иттилои агентии назорати маводи нашаовар дар нимсолаи аввали соли равон сафи нашъамандон дар тоҷикистон кам шудааст, аммо ин ниҳод аз зиёд шудани шумори нашъамандон миёни занон хабар дод ки 109 нафар будаанд. масъулини вазорати тандурустӣ мегӯянд тоҷикистон дар самти пешгирӣ аз бемориҳои нашъамандӣ ва коҳиши оқибатҳои он дастовардҳои назаррас ба даст овардааст ва барномаву стратегияҳои махсус дар ин самт ба ин кор мусоидат карданд. дар ҷумҳурӣ дар ин давра 3 барномаи давлатӣ ва 2 стратегия таҳия ва амалӣ карда шуда. стратегияи аз ҷумла стратегияи охирон, стратегияи ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба назорати маводи нашъаовар дар давраи солҳои 2021-2030 амалӣ гардида истодааст ки ҳозир фаъолияти сохторҳои наркологии вазорати тандурустӣ ва ҳизби иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалӣ намудани бандҳои дахилдори ҳамин стратегия роҳандозӣ карда мешавад. созмонҳои ҷамъиятие ки бо ин гурӯҳ кор мекунанд омилҳои дигарро ҳам мисол меоранд. воқеан шояд мақомот то ҷои ҳақ бошад ва шумори нашъамандон коҳиш ёфтааст, аммо ин омилҳои гуногун дорад. якум ин ки дар бозори Тоҷикистон дигар дастрас кардани маводи мухаддир хеле душвор шудааст. шумори маводи мухаддир ҳам хеле кам шудааст, аз ҷумла ҳероин қариб ки дар шаҳри Душанбе дастнорас аст. агар пайдо ҳам карда шавад нархаш хеле баланд аст ва на ҳар кас имкони харидани онро дорад. дигар сабаб ин аст ки шояд шумори муроҷиаткунандаҳо ҳам ва марказҳои наркологӣ ки омор дар асоси он таҳия мешавад коҳиш ёфтааст. баъзе аз мӯътадон имкони муолиҷаро ки дар ҳоли ҳозир дар кишвар пулакӣ аст надоранд, аз ин рӯ муроҷиат намекунанд. қаҳрамони гузориши мо ки истифодаи маводи нашъадор ба саломативу зиндагиаш таъсир расондааст аз карда пушаймон аст. агар намекардем ҳоли зиндагӣ хуб доштум. ягон шансро даст додем. бисёр шанс, ҷои кор, масалан шавҳар мекардем. агентии назорати маводи нашъаовар мегӯяд феълан дар ҷумҳурӣ беш аз 4000 афроди гирифтор ба нашъамандиро сабт карданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 117 нафар камтар аст. сину соли онҳо аз 35 то 50 сола будааст. ба бовари созмонҳои байналмилалӣ теъдоди муътадон ба маводи мухаддир нисбат ба рақамҳои расмӣ бештар аст.